табобати ҳаманамудӣ бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, остреохондрози сутунмуҳра, протрузияи сутунмуҳра ва грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо, табобати бемориҳои мардона, простатит, дарди гурдаҳо ва табобат барои бефарзандӣ, суроға, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед, хабарҳои нав пешниҳод мекунем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Оиди мобилизатсия дар Федератсияи Россия. Бо имзои як қонуни нави президенти Федератсияи Россия дар сартосари Россия мобилизатсия эълон карда шуд ва аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид карда гуфтанд, ҳар нафаре ки агар аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷанги Украина сафар мекунад, дар ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ӯ шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз карда мешавад. яъне ки бо тариқи маҷбурия ё ки бо тариқи хоҳиши хитонай мумкин нест дар дигар кишвар ҷанг кардан ё ки сафар кардан. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки видеоро тамошо кардесен, худдорӣ кунен аз рафтани ҷанг ба Украина. ҳар нафаре ки ба ин кирдор даст мезана, ӯ шаҳрванда аз 12 то 22 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Сомон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, номи ман Манучер, ман двойной гражданство дорам, хизмат кардагӣ нестам, 33 сола ҳастам. оё метавонам ба Тоҷикистон равам? Дар границаи Россия мобилизатсияда намеғалтам. махсус барои шаҳрвандоне ки шаҳрвандӣ доранд, ҷумҳурии Тоҷикистон низ хотиррасон карда гуфт ки метавонанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кунанд. Дӯстон медиа нависонда: ассалому алайкум ака, мара патентам тамом шидагия, регистратсия надорам, паспорт ма охирон печаташ фалшивия, Қазоқистон барам, ягон проблема мекарда бошанд? Бале бародари азиз, ҳолатҳое мешаванд ки дар таможни гузаштан рейдҳо мешава ва аз шумо ҳуҷҷат талаб мекунанд. мисол барои патент надоштан, барои регистратсия надоштан метавонанд ки шуморо депортатсия кунанд. ва як чизи дигаре дар ҳамин ҷа қайд мекунем ки айни ҳол аз границаи Қазоқистонам барои перескат кардан намондестанд шаҳрвандои хориҷиро, чунки границаи Қазоқистон тамоми гузаргоҳҳои худша қариб ки маҳкам кардагӣ. Зайниддин нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ман дар Санкт Петербург ҳастам, патент регистратсия дар ҳамин ҷае, ман метавонам ба ин документҳо Москва рафта кор бикунам? Не бародари азиз, дар ҳар куҷое ки қарор дорӣ бояд ки ҳуҷҷатҳои ту аз ҳамун ҷа гирифта шудагӣ бошад. Рустам нависонда: ассалому алайкум ака, ман паспорти Россия дорам, хизмат кардагӣ, Тоҷикистон равам, манам мегардонанд? яъне ки мобилизатсия ба ҳамин гуна нафаро тааллуқ дорад. агар шахсоне ки гражданини Россия бошанд ва дар Федератсияи Россия хизмат кардагӣ бошанд, ана ҳамин гуна нафаро аз Россия берун биромада наметавонанд. Аҳмад нависонда: ассалому алайкум ака, ман дар Тоҷикистон хизмати пулакӣ кардам ва ман шаҳрвандии Русия ҳастам. мара дар Россия ба хизмат мебаранд маҷбурӣ ё ки не? Илтимос ака ҷавоб диҳед. мутобиқи қонунгузории нави Федератсияи Россия, ҳар як шаҳрванди Федератсияи Россия агар ки дар Россия хизмат кардагӣ бошад ва худша дар учёти воениё монда бошад, ана ҳамин гуна нафарон равона карда мешаванд барои омодабинӣ. вале касое ки дар учёти воени мондагӣ нестанд, дар Россия хизмат кардагӣ нестанд, ин қонуни нав барои ун нафарҳо ҳозира шуда тааллуқ надорад. Қурбоналӣ нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар видеои гузашта ба саволи ман ҷавоб надодем. ман шаҳрвандии Россияро дорам, 17 солаам, дар техникум мехонам, моҳи январ ман 18 сола мешавам, хондани мара 2 соли дига монда, мара хизмат мебаранд? ин якум саволи ман буд. саволи дига ака, ман 17 сола несовершеннолетним, ай границаи Тоҷикистон ба Россия чӣ хел равам? Давернис қатӣ? бале, аз граница гузаштан бо тариқи давернис мегзарӣ ва дар ҳолате ки ту агар дар сота буд кардагӣ набошӣ, олӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар Федератсияи Россия дар назар дошта бошӣ, ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. ширкати дорувори Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Зариф нависонда: салом акаи Сорбон, мегуфтем ҷангҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон ба анҷом расид ё ҳолиам давом дорад? хушбахтона ки ба анҷом расид ва созишнома байни ду кишвар баста шудагиаст.
Кенҷаев нависонда: Ассалому алейкум ака, ман трудовой договор дорум, мешава патентма продлит кунам, илтимос ответе ака. Бале, дар ҳолате ки шумо официально кор мекунен ва трудовой договор дорен, бе гузаштани граница патента продлит кардан мешава. Лекин як моҳ пешакӣ мерен, муроҷиат мекунен, баъд продлит мекунан. Низом нависонда: Ассалому алейкум акаи Сорбон, шуморо адвокат кор даъват кунанд, мекунӣ ака, илтимос ҷавоб ден. Не бародар азиз. Як каси дига нависонда: аз Тоҷикистон гирехтам аблава, дар Россия рыст мондум. Барои ҳамин дар ватани худтон хизмат кунен, чем дар як ҷои дига хизмат кардан. Ягон миллати дига омада дар ватани мо хизмат намекунанд ва ватани моро ҳифзу ҳимоят намекунанд. Аҳмад нависонда: Салом, дига документ чӣ дар кор дар ин вазъият? Президенти Федератсияи Россия оиди документҳоро бекор кардан ягон қарор ва фармон баровардагӣ нестай. Вале айни ҳол гуфтарам намешава ки бе документ гашта мешава. Ба ҳамин хотир чӣ хеле ки пеш ҳуҷҷатҳои зарурӣ буд барои муҳоҷиро, ҳамон ҳуҷҷатҳоро кардан гирен. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.